ва раҳматуллоҳи ва баракоту ба кулли мардуми мусалмон. Иншаллоҳ ки хуб ҳастед, ҳар ки ҷое бошед, худованд нигаҳбонтон бошад ва худованд барори кор насибтон бигардона. Аввали аввал хоҳиш мекунам аз шумо бародари азиз, аз шумо ягон чиз намерабад. Лайк монед, паделитса кунед, чӣ қадр метавонед видеоро история кунед, то тамоми бародаро, модаро, хоҳарое ки дар ғарибӣ, дар шаҳри айни ҳол дар шаҳри Москва ва подмосква ҳастанд, мақсад саргардон нашаванд, ҳамин хабарро бидонанд, ҳамин корда нараванд. Илтимос хоҳиш мекунам ки лайк монед, паделитса кунед ва дар канал подписатся кунед. Бародари азиз, бениҳоят хабари муҳим астай. Аввал як реклама мекунем бародари азиз. Ҳар нафаре ки граница рафтан мехоҳад, бародари азиз, Акай Суҳроб, ин ҳаминҷа номро шумо монам, дута номер дора. Аз номи канали Хайри Муҳоҷир ҳатман занг бизанед. 500 рубл скидка, 7500 да шуморо ай Москва, подмосква гирифта бурда, аввалаш Аллоҳ, баъдан ба хоси Аллоҳ бурда ва меёрам то метроро ҳам шуморо мерасонам бародари азиз. Ҳар нафаре ки мақсад аз номи ма гап мезанад, 500 рубл скидка, 7000 роза медонед ки ҳама ҷода қариб 8000 ай, 500 рубл ай номи ма скидка бародари азиз. Ҳатман аз номи ма зангиш бизанед. Дарши масъало медем ки чӣ хел Хайри Муҳоҷир 5 сол зиндон, чӣ хел спецпериён, чӣ гапа, чия, ҳамин савол, ҳамин хелоз медонам. Аввали аввал хоҳиш мекунам видеоро ба диққат гӯш кунед, и мефаҳмед ки чӣ гапай, барои чӣ сурата мондагием бародари азиз. Бародарое ки нафарое ки хуб гӯш кунед, аввал хоҳиш мекунам ки паделитса кунед, панд кунед, ҳамин мардонавор дастгирӣ кунед ки мо мардонавор испас видеоро барои ҳамин хабаро бикунем бародари азиз. Нафарое ки выдворенен, нафарое ки депортатсияен, ба дили пир граница мерен, меоен, мерен сахр вада, типа гузашт омаден, ҳозир қонуни Россия ҳамин қонуни дора ки выдворенентан мекунанд, депортатсиятан мекунанд, мере граница, меои граница ҳуян. Не ки сахра мере патена месбори, ягон гапа намеган. Патена гирифтанда шуморо бо мебаранд, дин бор выдворение мекунанд через суд и мебаранд спецпериён бародари азиз. Ба ҳамин хотир бародари азиз хоҳиш мекунам ки ҳамин видеоро панд кунед, то ин бародарое ки выдворение доранд ё ки депортация доштанд, граница рафтан омадан, хирсанҷ не ки моро ҳеҷ нагуфтанд, выдворение мо удалит шидаи, мақсад нест шидаи, мо уже патент. Не бародари азиз, илтимос хоҳиш мекунам, ҳамин хатогиёда роҳ натиҳем ки мерем патента меспурем, получат карданда шуморо амо акошкам лесо меянд, мебаранд то адлени сахр ва мебарантон суд, ай суд, дин выдворение мезанантон, рост спецпериён мебаранд, ай 10 рӯз боло то метавонӣ ки баъд билет бихарӣ барои 10 рӯза сахр ва мести, баъд пул дошта бошӣ, баъд ҳамҷа мақсад сахр ва договор мекунӣ, баъд билетат мехаранд, мегиранд Тоҷикистон роид мекунанд. Ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам бародари азиз, паҳнд кунед то ҳамин бародари выдворение доред, ҳамин бародари депортация, илтимос хитонам ғамам натиҳен, дар пеши документ нашин, барен граница биёен, ном студентский меган, ягон гости кунен, бигарден. Сахр ва нарен ки ҳар як кадомта бародари азиз мегиранд, мебаранд, мақсад динбора выдворение мезананд, спецпериёнтон мебаранд. Ба ҳамин хотир ҳамин хабарро точно ма чизе ки ба чашмом дидам, чизе ки даҳам дурун ма рафтам дидам, ба ҳамин хотир бародари азиз хоҳиш мекунам ки аз ҳар яктат ки накунен, кадомит ки ҳамин хеҷо риск накунен, ягон майда риск накунен, ин чиза ҳар касам хабар наметия, ягон касам мақсад дили гурдаи хабартии намекуна ки точно ҳамчи открита буря гап дона ки то бародаро азоб накашанд. Аллоҳ шоҳидай даву дурун мерен, ҳатто мегум кохи овуд наметиянд даву дурун, даму дурун мерен, овуд наметиянд, ҳатто судкаш қатӣ местид, парвод надоранд. Ба ҳамин хотир бародари азиз, чизе ки ма дар ҳамҷа дидам, чӣ гапай дар ҳамдун рафтем дидем, дигар гапай. Ба ҳамин хотир бародари азиз хоҳиш мекунам, выдворение дорен, депортация дорен, граница бирем, биёен, ягон студентский кунем, ягон чизе кунем, бисёри выдворение чиё дар адело намебирояд, бисёр ҷода мо санҷем намебирояд. Ба ҳамин хотир ягон студентский кунем, ягон гости кунем, бигарден, кор бордам, ҷои корда нахабантон, раҳруда мегарден. Ба ҳамин хотир хоҳиш мекунам бародари азиз, дастгирии шумо беҳад муҳиме ки ҳамин хел маълумотро мо бисёртар бикунем. Фақат ай шумо чӣ меравасед, подписатся кунед, и лайк монед, комментарий ҳатман фикри ақида кунед ки ҳамин хел видео бикунем далши ё накунем. Мо ҳаминро хостам ба шумо бирасонам ва иншоалло рӯзои наздик як чандта хабари хуш дорам барои тамоми мардуми муҳоҷире ки иншоалло алҳамдулиллаҳ мо мусалмон ҳастем. И хабарои хуб иншаалло барои шумо дорам. Иншаалло
انشالله. با هم خودی برادرای عزیز حتما فراموش نکنید هر کسی که گرانی رفتن میخواد از نام خیر موجی زنگ بزنید 500 روبل سکیتکا 7500 روبل ای مسکو پد مسکو کای سوروب شما را انشالله اولش الله بعدم به خاص الله مهربان شما را برده و میبرن تا مترو را برادرای عزیز. و نفرایی که بلیط‌های سامالی در کار برادرای عزیز فرق نداره با تمامی دنیا در تاجیکستان در ازبکستان در قرقیزستان در تمام دنیا برادرای هستی این همین نمره اویاکس خدمت برادرای عزیز میتونین مراجعت کنین الکترونیک بلیط با تمام جا این جوابگویی در کلای خدمت. با همین خاطر برادرای عزیز هر کجای باشین نگهبانتون باشه. همه وقت میگم در ویدیوم گفته بودم تاجیکستان با پیش این با پیش و با پیش. با همین خاطر ما همه کسا باید دروژ بشیم یک جویا بشیم ما همه باید همین خیلی دوست باشیم برادر باشیم چی فرق نداره چی در وطن هستیم چی در غریبی هستیم ما باید دوست باشیم برادر یکدیگر باشیم. با همین خاطر برادرای عزیز چیکار میکنیم حرکت میکنیم که همین چیزا مقصد برادرای عزیز یک جایگیده هر یک رو حل کنیم. الله یار مددگارتون باشه هر کجای باشیم برادر خداوند باز هم میگم برای کار نصیبتون گردونه. خواهش میکنم از هر یک برادر از هر یک مدت در حقم دعا کنه که خداوند هر کجای میریم به هر یک کار خیر میریم الله مهربان ما را مدد کنه ای کمک کنه که تا جو بریم یاردم کنیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.